Президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷани Инфантино бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон омад. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе роҳбари футболи ҷаҳониро роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон самимона истиқбол гирифтанд. Дар доираи сафари расмӣ президенти ФИФА Ҷани Инфантиноро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур мепазиранд. Ҷани Инфантино бо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон мулоқоти расмӣ доир карда масъалаҳои рушди футбол дар кишварро баррасӣ мекунанд. бори аввал ба Тоҷикистон, кишвари бузург ва мамлакати футболӣ ташриф овардам. хеле хушҳолам. Президенти Федератсияи байналмилалии футбол ҳамчунин дар конгресси 8-уми Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар шаҳри Душанбе ширкат хоҳад кард, ки зимни он маросими интихоби роҳбарияти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ барои давраи 4-солаи нав сурат мегирад.